Алейкум мардум TikTok лайкора шапалошак кунем бардори TikTok шуморо чӣ санем дар YouTube канал дорум бардоро дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб занем бардоро YouTube ном канали хидмат дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб бардорои мақсад TikTok дорум мақсад TikTok пул қатият бардор надора YouTube ном канал дорум YouTube да телефонҷа TikTok дам телефонҷа бардоро бидурен камада 500 секунд лайкора бизанен бардоре ки ай нарх нави телефонро бардоро намедонен бидурен ай нарх нави телефоно бо хабар шин кадомтон мақсад телефоно беу дорен телефони истифодабурдагӣ шудагӣ дорен биёрен битен болош сум битен телефони пачкатон метон бардоро ҳар хел модел телефонро дорум iPhone дорум Honor дорум Redmi дорум Jingo дорум я хел бардоро мақсад айра ҳидур миен мақсад телефон метен болош сум метен алишида фақат магазин акай сапун мен ай пеш гап мезанам алишида ай пеш гап мезанам бихарем 25 шаҳр на вилоят хатон бардор айшот има доставка бепулай айшот хидм доставка бепулай бихарен агар се намуд карта дорум алишида бардор ай пеш гап мезанам телефони Honor дори Jingo дори Redmi дори Tecno дори биёрем битем болоштум тен iPhone то метам кадом бардор iPhone намефаҳма iPhone намефаҳма биёр iPhone шабата болоштум та Samsung иш метам Honor иш метам лопех телефон дорум алиш болоштум лобой кора мекунам бардоро шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини акайс монай бозори Фарғон дам бардоро точка дом ҷа шогирдомай бозори Фарғон да шогирдомай маса пеш хидм бин алиш болоштум хидм мекунам бардоро лобой кора хидм мекунам шаҳри Қурғунтепа кӯчаи Баҳор магазини акайс монай бардоро намхе бозори Фарғон бардоро ай пеш таксии Заргар таксии Қарабулу ай бозори Фарғон таксии Заргар Қарабулу рост мен бардоро 200 метр мен ҷа магазини акайс монам ҷа бардоро хел бардоро мен намеёвен амҷа даема дар панаи худо бошен YouTube дан бардоро канал дорум телефон тиҷе ба ҳарфои тоҷикӣ бизанед дар панаи худо бошен